родной вес. Oh my. Салому алейкум ака. Тенди саламат, я хвай родной. Не шаварама, чо кади ака, коро чӣ хела? Мох так кофта севи родной. Зинда боши, минатдорум ака. Коро чӣ хелан? بلندتر گردان Я байди ҳами барои ғарибӣ бародар. Чиста ғарибӣ? Чиста ғарибӣ. بیشتر برای بچه های چنور Зинда бошед. Сурати гарбӣ мирам дар ғарибӣ да чӣ хеле? 100% брата. Гӯш мекунем. اکنام ریشه در تو با تاجیکستان بده مکس суруд гарения да просто. А куҷо мешинед шумо ака? Рега. Зинда бошед, гӯш мекунем. гарбӣ мирам дар ғарибӣ тоҷикистонам баре мурдаи ман ро барегар пеши дӯстонам баре то бигиряд охирин бор бишнавам овози ӯ тобути ман ро барегар пеши очаҷонам баре то бигиряд охирин бор бишнавам овози ӯ тобути ман ро барегар пеши хешонам баре ҳар ки дар ин зиндагонӣ аз ман озоре бидид як дуо баҳри рӯҳи ман карда шодонам баред гарчи дидам дар ғарибӣ номарди зиёд когази нимколаям бар очаи ҷонам баред гарбӣ мирам дар ғарибӣ тоҷикистонам баред мурдаи ман пеши чашми модари ҷонам баред тоҷикистонам баред Ek gavnes bratane zinda Salomat boshi. boshi Brat aka. muxlis ixete bratan. Minnatdorman. Ami layko yakim aymu mero bratan. саломат боши ака, ҳама райнон ма салом гӯ, гавни саломатӣ бошад. Hadi gavnes sherina. Хайр. Zinda boshi. Зинда бошад.